салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. дар навори имрӯзаи мо дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Yo razmerosh chand ekan? 1 ба 120 yo. Ҳар як размер молу қазоқиян yo. Гарантишон 15 сол. Квадратшон ай 470 то 520 май. Kvadrat qatı. Kvadrat qatı mo. Ija bisyor nesa faqat zakaz qatı. Pad zakaz yo, pad zakaz. Zakaz mekin tayyor meknim. 5 şan. 5 şişe hozirashta ho. Forchko 30 ба 30, 40 ба 40, 60 ба 40 стандарт, 40 ба 40 стандарт барои мисол душавоё, барои кухнё. 120 сар меша. 120 моли Туркияи 120 нархша. Иниш 150 сум. Иш моли Узбекияи 180 сум. Уша моли Туркияи 160 сум 40 ба 40. Ваёш форчкои сиё материал 350 сум форчка худаш места. 120 ба 130 ё якта ҳуй мешидаги, якташ глухой мебия. Пад заказ анё ҳамаш. То разни форма дорем, иҷа шастай чинамут форма мешава. Ина мин қоғаз намедим? Ина қоғаз шо. Бура чанд гуфтед нархша? Ё квадратиш 470 сар меша то 520 сум. Ана ин форма. Ho. Ина ҳозиранга буд ҳамҷада? Ҳозиранги ҳозиранги настай. Рақами 6. Заказ қатӣ намин заказ қатӣ тайёр мекунем да мақсад. Ё чӣ хела канам? Дарои ед барои душавоё анасаном ё квадратшон 520 сум, 500 сум. Ҳозирам дар худаш 800 сум шинаги. Тайёр шуди. 2 ба 170. И дар 80 ба 2 и барои чи входное квадрати 950 сум. Бухай мисол заказо бисёр бошан арзонтар мекунем бо миза чахшак мекунем. Номератон кам? 006 66 10 26. номерои рақамое ки мисол ба тамос гирифта мешадам. Раҳмат кама кам? Майли хоб. Чанд ба чанд? Нархиш чанд рафтем? 50-кай 15 4 метра 110 сум. Ҷо ширишагам занман. Сароковкаи 10 4 метра 65 сум. Сароковкаи 12 4 метра 75 сум. Димовкаи 15 4 метра 50 сум. Якун не стандарт 15 мега 14 мебурад, дуини мега 2 мебурад қавсиш. Димовкаи 10 4 метра 30 сум. Сароковкаи 15 4 метра 95 сум. Вайна дорем димовкаи 20 6 метра 110 сум. Димовкаи 18 наиҷа дорем ё 100 сум. Рейкаи 4 ба 4 6 метраи метриш 7 сум. Вайна рейкаи 6 ба 4 дорем метриш 9 сум. Бо дорем я димовкаи 9 дорем 6 метраи арразадагай 58 47 сум мешавад. 50-каи 10 6 метра 105 сум. Сароковкаи 20 6 метра 170 сум. Димовкаи 10 заводской 6 метра 55 сум. Димовкаи 12 6 метра 70 сум. Сароковкаи 18 6 метра
نه یا سرکوفکای 20 تا اینم 170 سوم 6 متره یا بله بله 6 متره 170 سوم سرکوفکای 18 اینش 6 متره 145 سوم بو داریم یا داریم سرکوفکای 10 6 متره انا ایورا 95 سوم سرکوفکای 12 6 متره 105 سوم 100 سوم میشه سرکوفکای 15 6 متره 135 سوم 50 کای 15 6 متره 155 سوم اون شیفر دارن تکستیل است پورتاشاش یا 52 سوم اون والنا دوشنبه است 50 سوم سور است سورا 50 متر یکم سور بله رفتیم DSP 3.5 با 173 530 سوم رفتیم DVP یکم سورتا 175 با 270 دونش 70 سوم دویم سورتش هست 65 سوم همون راز میره فانر است 110 107 سوم میشه جایشش 1.5 با 1.5 فانر DSP لامینات دور 2.5 با 183 450 سوم طول راسیسکی 15 کвадрата 70 سوم yüzbin узби 270 сум 250 сум мешавад 2.5 ба 120 размериш ana iş на и DSP ламинатор нам гуфтем рангиш дигар хеле вай зард буд сиёҳ 2.5 ба 183 450 сум о рекаи 4 ба 2 патолошни 4.5 DSP қати 4 сум мешавад каньёк 2.5 метра 34 сомон мы нова дорем 2 метра 20 сум ойна хеле чи дорем барфапак ё 18 сум 2 метра иш 2 метра 34 сум yine simentoy сименти хоҳастим 500 ёвон маркаи 500 ёвон и 50 сум оптум бисёртар бигар 49 сомон мешавад бо дорем моҳир 500 ёвон дорем ё 50 сум 48 сомон 50 дирам мешавад бисёр бигира 48 сум мешавад ё ҳар ёвонай заводиш дигар ям моҳир 400 ё 48 сум агар бисёртар бигира 46 сомон мешавад bu markayı diğer aslan ya бо ёқут аста ёқута 40 сомонӣ метавем yok çilsin ana biniyor нами ёқути 400 ваҳдата онҷанг завод сименти зурай камтар дертар сахт мешавад манали бочита мешавад ду этажам кардестай одамо гарантияш хата 40 сомон агар бисёртар бигирад 39 50 мешавад сименти гарантия хата numara tam manzila tam 97 28 08 93 манзилмон ноҳияи рудакӣ бозори масъулаи сохтмон ба номи Иброҳимбек rahmat kalam саломат бошад салому алайкум акам хоб и сараковкаи 10-6 метра 40 ба 106 метра як дунаш 75 сомон баъд иҷа бо 50 ба 156 метра ё як дунаш 6 метраш 150 сомон меса анаи бидувним ба 10 пачифир тахтаи пачифир 6 метра як 6 метраш 50 сомон меса 50 сомон як дунаш ва иҷа 40 ба 12 аста як дунаш 6 метрашо 90 сомон 95 сомон амхел фурӯш дем ёшам амхел пачифирай 20 дюймовкаи 10-6 метра 50 сомон яка ҳама ё 50 сом 55 сом 60 сом дaqat 3-4 намуда ай 50 сом то 60 сомон ай ки исматра о исматра талшиношуна талшина гавс мира хоб ба 10 аста и я дунаш 55 сомон ан иҷа 27-28 талшина ширинаш 10 ми 10 тоза буда я дунаш 70 сом 68 сом я 6 метра хай ёш ки дар кор нест 12-50 ка я дунаш 110 сом анаи сараковкаи 15 ба 150 6 метраш 120 сомон 125 сомон бозор ҳам хеле нархоа хай сараковкаи 18 ёро кам истифода мебаранд чиз кришау чиза я дона 6 метра 150 сомон баъд ҳами талшинаи 5 аста ба 18 я 6 метраш 160 сомон 170 сомон
Михаил нархоинаиш 50 кашай сараковкаш. Ва тахтаи میشه گفت 50 кам 18 шамиай. Хо и 30 кам 15 барои апаловка шид ами манналид я 6 метраи 90 сомон 88 сомон ва дами талшинаи 22 астан. 22 ба 140 6 метраи 75 сомон. Ҳар душон ширино як талшиношун фарқ мекунад. И 88 90 сомон и 75 сомон 76 сомон хел. Баъд ин 30 кам 12 6 метраш як дуна 65 сомон. Я 6 метра 65 сомон хали баъд и пачфру арзона як дуна 40 сомон 38 сомон. Ани 30 кам 4 метра. 30 кам буди 4 метра я 6 метра и 4 метраш 55 сомон. Баъд талшина 22 шамаст ё я 4 метраш 45 сом 43 сом хел. Хай сараковкам 15 я 6 метраш 125 сом гуфтем кам уҷа. 6 метра сараковка 15. Хоб 30 кай даҳаки 4 метра 3 ба 10 4 метра я 4 метра шоб я 4 метра 43 сомон миста я 4 метра ана сараковка 12 4 метра я 4 метра 70 сомон баҷа 50 кай 15 4 метра я ма размери 4 метра анҷа 4 метра я донаш 105 сомон ай сара 50 кай хоб ишам сараковка 12 70 сомон 4 метра 40 ба 124 метра ай сараковка 15 4 метра я донаи 85 сомон 4 метраш 85 сомон ишам ам даҳаки дюймовкаи бариш ниҳайники 25 аму талшина бариш ширинаш ниҳай я 4 метраи 35 сомон 10 сом ав фарқ мекунад 10 сом 8 сом 12 сом фарқ мекунад аян сараковкаи 15 4 метраи талшинаи кантар буруктара и 80 сом 5 сом 6 сом ав фарқ мекунад кантар талшинаш буруктара у 4 буда и 37 38 ваҷа 50 ка 12 4 метра 5 ба 12 4 метра рамамо 85 сомон 80 сомон то 85 сомон фурӯшда 4 метраш хоб сим и симо амашон кило симо килошон аму 13 сом 14 сомон симо ами визани 14 сомон иёш 13 сомон сими 3 сими 2 сими апаловка банди дастак банди ё 13 сомон сими 6 сими 6 килош 11 сомон 10 сомон 11 сомон фурӯшда кило амашон кило رفتیم خب арматури размери 10 ҳаста я дунаш 6 метраш я дунаш 27 сомон 26 сомон фурӯшда я дуна арматури 10 یا دونش چند متر میبره 585 ям 6 метр 585 ана размери 12 ҳаста я дунаш 12 д намуда 12 ям сози хуби праш 33 сомон 34 сомон 12 нупраш 28 сомон аваям килошон кантар сабуктара ана 14 рам ду намуда 14 43 сима 44 45 сомон ва 14 38 сима 40 сомон ам ду намуда 14 арматури 14 гуфтен 14 ду намуда 14 38 сима 43 сима праша ки 43 сомон килош вазминтарай ану праша ана як дона 6 метрам 585 38 сим бар размери 16 аст 16 рам ам 45 сима 48 сима 50 сима 3 ду сенуда ами арматур ҳамашон ари килошон фарқ мекунад баъд ами сифатош ҳама арматури ам душанбе баъд аст бо арматури ки чугун дора мешкана вазбина мисол чугун дора мешкана ами сифати хубиш мисол қиматтар айканта аму хубош ам 45 сима онамо гуфтем ана бай 12 метр арматури 12 метр як дона размери 12 ҳаш як донаш 12 метраш 70 сомон места як дона размери 14 ҳаш 12 метраш хоб 90 сомон 88 сомон места размери 12 метрошон баъд арматури душанбе ай Ленский район нест ай бо. Аюда гавсош нест 18. 18 не аюш нест. Мурдаиш не хабари. Тамом? Тамом арматур. Шифир душанбе не сомона я дунаш 47 сомона я дуна размерам як 15 ба як 75. Шифир исторам ҳам хел размерам ашуна хела я дуна шифир исторам 48 сомон 50 сомон. Ҳамашон ҳам 47 48 сомон. Шифир бо аз шифир вална душанбе бахш вална аз шифиро ҳамашон 45 то 50 сомон нарх. Бозор. Ба российский аст 85 сом вална, Волгоград аст 75 сомон. Хай бадам хел бозор ҳар намудаш аст. Инам бародаро се намуд симент дорем. Сименти Хуаксин 500 Ленобод. Як лимчаш 48 сомон. Ана ё хути ин ваҳдат астай. Як дона 38 сомон.
марка надора ё худ марка надора бо амира маркаи хуаксин 400 ҳастай 47 сомон 1 сомон арзонтарай тамом симет чи ами се намуд симет озираштама дорум аз симети моҳир ҳастай 46 сомон урам бор мекунем мақсад метием ба бор кардан шай хуб моҳир 500 ҳастай моҳир 500 400 400 46 500 47 Tamam. ҳамеша бурӯз дар ҳамин нархҳо Манзилатон номератон ака? ҳамин шаҳри ваҳдат бозори станса мебел рақамҳои телефон 904 52 90 74 хай ягон хизмат боша хизмат дем ака ҳамин зан зане буд мефаҳмонем ҳамн чӣ боша ака дар хизмати Раҳмати калом. даврозаи 3 ба 3 баландишам 3 баршам 3 нархш 4500 сомон дар дохили ваҳдат доставка установка дар даронашам 2.5 ба 4 нархш 3000 сомон дар дохили ваҳдат ам доставка установка аз ваҳдат берум же установка шаба кала мегирем бо устора мегиранд меёрам иш хай аму размер ҳаму нарх иш 4 ба 3 нархш 5000 сомон ай хай дар дохили ваҳдат мебарем установкаш мекунем метием инаи худамон сохтагем нархш 7000 сомон ай бо арзон меша хайр 500 сом арзонш мекунем барои ки худмон сохтагем ҳамаш материалш ғавсай ана и 3 ба 4 ба 3 ай 4 ба 3 ана доставка установка дадереш ин нархш и 3 ба 2.5 бариш 3 баландиш 2.5 ишам 3000 сомон ай нарх ҳамуай доставка установка дадереш анаиш 5000 сомон и печ краскаи печка меган амхела ана доставка установка дадереш 5000 сомон 94 06 03 06 рақами телефон Раҳмати калом ака. саломат Симентҳои ёқут 39 сом сифатш назай сименти моҳир 46 сом сифатш хубай сименти хуаксен 500 ана 50 сом ёвум ана сименти моҳир 548 сом Tamam. ҳамаш сифатҳои назик Рафтем. Деспио. Чанд ба чанд? деспео 7 ба 1.75 Талшинай. якм сорт талшинаш 1.6 1.8 ҳам сифатш назай я донаш 520 сомона ҳамин деспео ҳамин размера якм сорт сифатшабиш хеле аплика майда баъзмеш қариб 90 кило ина шифро шифрои душанбе вална сифати наз нав баровардаги я донаш 50 сомон ана шифри ҳисор шифри хуб сифора якм сортуш ваям 50 сомон 49 50 ҳамхе дӯстони азиз раҳмат барои дастгиритон нархҳои ягончи дар кор боша ба комментаре нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат аз шумо боша якта лайк саломат